неман Маркус Паҳлавоне ки ҳамин сол 2 маротиба дар гранд-сламҳо бо нишони тилло сарфароз шуда буд, ҳам дар Тифлис, ҳам дар Анталия. Дар гранд-сламҳое ки буд, ҳар ду гранд-сламро бо нишони тилло ҷамъбаст кардааст. Ин паҳлавони Шветсия неман аст. Як так сафед аст ва Комроншоҳи Устопириён 2 карат қаҳрамони осиёӣ. гӯштини ҷудо амоно кимано кабут аст. иваз накардааст. дасти чапи рақибро Комроншоҳ мустаҳкам доштааст ва неман бошад фосиларо дур мегирад ва аз чанголи Комроншоҳ худро каме дур мебарад ва аз боло дошта. аммо набарди бисёр ҳам қавӣ, набарди бисёр ҳам диданӣ аст. ҳоло Комроншоҳ аз минтақаи зарб баромадан каме хатар дорад. баҳри шидо баъду баргардад ва дар минтақаи зард гӯштин гирад. неман бошад дасту чанголро ба Комроншоҳ додааст ва дар ҳолати гӯштӣ нагирифтан пас довар ман хоҳад кард ба ҳар ду паҳлавон шидо хоҳад дод. бояд Комроншоҳ барои рақиб низ имконе диҳад то остини ӯро мустаҳкам надорад, то ин ки нигоҳ доштани остин ба ҳамин шидо варда мерасад ва ҳар ду паҳлавон акнун чун боно низ қайд кардем ки барои гӯштӣ нагирифташон ҳар ду шидо дода мешавад. неман лабтар мекунад. Комроншоҳ бошад қади баланд росто дар маркази майдон қарор мегирад ва мисли ҳамон набарди ҷасуронааст ки дасти чап ин як тараф гӯштин гирифтани Комроншоҳи Устопириён барои довари марказ мақбул нафтод ва дофи дуюм барои ин паҳлавони пироҳани кабодпӯшидаи тоҷик шидо нишон дод. акнун чӣ лозим аст барои Комроншоҳ? лозим аст ки доимо дар ҳуҷум бошад ва ҳисобро тағйир диҳад, вагарна як шидои дигар таҳдид ба ҳари бохт аст. инҷо неман дар ҳолати неваза мехоҳад ки рақибро зери ҳолати ин бисёр ҳолати мушкил барои Комроншоҳ буд ва ҳоло немани Шветсия бошад аз рӯи қувва бисёр қавӣ аст ва дар як ҳолати ногувор Комроншоҳро ҳолати асайкунӣ қарор додан аллакай ҳисоб боз мешавад. аммо Комроншоҳ аз ин вазъи мураккаб мехезад. бори дуюм ҳоло матн нашудааст ва неман кӯшиш мекунад ки боз ҳамон шеваи пештаронро гирад. бубинед акнун як бори дигар ҷаҳди ин паҳлавони Шветсия барои ӯ имконият медиҳад. панч аз рӯи қувва бисёр ин паҳлавони Шветсия ба пуррагӣ аз Комроншоҳ изофаи дорад қувваш ва Комроншоҳ таслим шуданаш беҳтар аз он ки зери чангол қарор гирад. хуб 20 сония ҳам сипарӣ мешавад. неман паҳлавони Шветсия акнун пеш аз муҳлат Комроншоҳро шикаст медиҳад ва дар асл агар навардро аз аввал тамошо карда бошем қувваи ин паҳлавони Шветсия бар ало изофа дошт аз Комроншоҳи Устопириён. хуб акнун 2 бурд ва 1 бохт Комроншоҳи Устопириёнро дар роҳи олимпӣ боз медорад фикр мекунам, вале ин роҳе ки қадар роҳе ки фароғ ҳам нест барои Комроншоҳ. агар дар ҳолати бурд роҳ фароғтар мешуд, вале муҳим ба Токио рафтан аз эҳтимол дур нест барои Комроншоҳи Устопириён. ва неман бошад бо ҳамон тос ё тот Кристиан гӯштин хоҳад гирифт дар давраҳои минбаъда. The number 3, next longest, third round for the man under 90 kilo. Iwan Jubilee.